Фалак фарзонагон ро куштан чист, ҳама якдонагон ро куштан чист. Бо мақсади арҷгузорӣ ва гиромидошти 65-умин солгарди яке аз чеҳраҳои шинохтаи санъати муосири тоҷик, шашмақомсарои нотакрор Олими Искандар, дар асоси қарори раиси шаҳри Панҷакент силсилаи чорабиниҳои маърифатӣ, адабию фарҳангӣ баргузор гардид. Мавриди зикр аст, ки санаи 29 декабри соли 2024 дар шаҳри Панҷакент бо ибтикори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, мусоидати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, 65-солагии ҳунарманди шоистаи Тоҷикистон, шашмақомсарои маъруф шодравон Олим Бобоев бо чорабиниҳои хотирмон таҷлил гардид. Чист, ту худ девона кардӣ оқилон ро, пас аз он девонагон ро куштан чист. Мавриди зикр аст, ки субҳи 29 декабр нахуст ҳайати намояндагон аз шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Панҷакент ва дигар минтақаҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳамроҳии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода аз марқади шодравон Олими Искандар дидан намуда, ба пояи марқадаш чанбарҳои тару тоза гузоштанд ва хотираи ӯро гиромӣ доштанд. Ба дил сад достон мемирам охир, чу гул дар бӯстон мемирам охир. Зи макри душманон боке надорам, зи қасди дӯстон мемирам охир. Зи макри душманон боке надорам, зи қасди дӯстон. Ман аз дасти замон ҳаргиз намирам, ки аз дасти занон мемирам охир. Фалак бар дӯши ман боре сангин, таҳи бори гарон мемирам охир. Ман аз дасти замон ҳаргиз намирам, ки аз дасти занон мемирам охир. Фалак бар дӯши ман борест сангин, таҳи бори гарон мемирам охир. Фалак бар дӯши Ба муносибати 65-умин солгарди гиромидошти Олим Бобоев дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 71-уми шаҳри Панҷакент конференсияи илмии амалӣ таҳти унвони «Олим Бобоев, шашмақомсарои маъруфи кишвар» бо иштироки раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, барандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ, бастакори номвар Қудратулло Яҳёев, корманди шӯъбаи санъатшиносии Академияи миллии илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон Сайдулло Убайдуллоев, раиси намояндагии Иттифоқи композиторони Тоҷикистон дар вилояти Суғд Назира Ғайбуллозода ва дигар муҳаққиқону коршиносон баргузор гардид. Дӯстони азиз, меҳмонони иззатманд, ҳамаи шуморо ба ин чорабинии бисёр бошукӯҳ, бахшида ба 65-солагии ҳофизи халқии Ҷумҳурии Тоҷикистон, шашмақомсарои маъруфи тоҷик Олимҷон Бобоев хушомадед мегӯем. Мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд бо қарори раиси шаҳри Панҷакент аз моҳи октябри соли 2024 қарор баромад дар бораи таҷлили ҷашни 65-солагии Олимҷон Бобоев ва гузарондани конференсияи илмии амалӣ, бахшида ба ин сарояндаи маъруфи тоҷик. Дар чорабинии имрӯза меҳмонон аз шаҳри Душанбе, аз худи шаҳри Панҷакент иштирок доранд. Дар ин ҷо ҳузур доранд раиси шаҳри Панҷакент муҳтарам Абдуқодир Холиқзода, корманди шӯъбаи санъатшиносии Академияи миллии илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, фарҳангшинос Сайдулло Убайдуллоев, раиси намояндагии Иттифоқи композиторони Тоҷикистон дар вилояти Суғд Назира Ғайбуллозода, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, барандаи мукофоти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Абдуллои Рӯдакӣ, профессор Қудратулло Яҳёев, мудири бахши адабии театри давлатии Академияи театр ва балети ба номи Садриддин Айнӣ Зиё Олимӣ, сардабири ҳафтаномии Фараҷ Хуршеди Атоулло, муҳаррири ҳафтаномии Тоҷикистон Одили Нозир, собиқ раиси шаҳри Панҷакент муҳтарам Хусрав Абдуназаров, собиқ раиси шаҳри Панҷакент муҳтарам Шафиён. Ҳамаи шуморо бори дигар хушомадед мегӯем ва кори конфронс барор орзу мекунам. Дар гузарондани ҷашни 65-солагии ҳофизи маъруфи тоҷик Олимҷон Бобоев саҳми раиси муҳтарами шаҳр Абдуқодир Холиқзода бениҳоят калон аст. Ва бо талошу кӯшишҳои ҳамеша, бо камоли ифтихор ман суханро ба раиси шаҳри Панҷакент муҳтарам Холиқзода медиҳам. Меҳмонони азиз, ҳозирини гиромӣ, имрӯз дар шаҳри бостонии Панҷакент бо мусоидати мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд чорабиниҳо ба ифтихори 65-солагии ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон шодравон Олим Бобоев ҷашн гирифта мешавад. Ман бо эҳтироми зиёд ҳамаи намояндагони мақомоти давлатӣ, ниҳодҳои фарҳангӣ ва ҳунармандону адибонеро, ки аз маркази ҷумҳурӣ, вилоят ва аз шаҳри Панҷакент ба хотири иштирок дар чорабиниҳои фарҳангӣ, аз ҷумла конфронси илмию амалӣ таҳти унвони «Олим Бобоев, шашмақомсарои маъруфи кишвар» ва барномаи фарҳангӣ зери унвони «Гулбонги шашмақом» ба муносибати 65-солагии ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон Олим Бобоев ба шаҳри бостониямон ташриф оварданд, аз номи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва аз номи мардуми шарифи Панҷакенти бостонӣ хушомадед мегӯям. Ҳозирини гиромӣ, боиси сарафрозии мост, ки дар замони истиқлол таҳти сиёсати фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон номи шахсиятҳои барҷастаи ҷамъиятӣ Ва чеҳраҳои мондагори адабиёту ҳунари миллати мо дубора бозшиносӣ шуда, корномаву осори гаронмояи онҳо гиромӣ дошта мешавад. Бо пайравӣ аз ин сиёсати фарҳангпарваронаи пешвои муаззами миллат, ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти Суғд, муовини якуми раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода низ ҷиҳати гиромӣ доштани хотира ва номи неки бузургони илму адаби классику муосири тоҷик дар миқёси вилоят таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир намуда, барои ба таври шоиста баргузор гардидани солгарди санаҳои мубораки умри онон мусоидат менамоянд. Муҳаққиқони асари безаволи мусиқии шашмақом хуб огоҳӣ доранд, ки ин достони пӯҳмуҳташави савту калом, дурдонаи беназир, жанри анъанавии мусиқии мардуми тоҷик ба ҳисоб рафта, чун ҷузъи асосии мероси фарҳангии мусиқии халқи тоҷик мавқеи баланд дорад. Аз ин ҷост, ки бо талошу заҳматҳои пешвои муаззами миллат, ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, дар замони соҳибистиқлолии кишвар сиёсати фарҳангии Ҷумҳурии Тоҷикистон рушду таҳким ёфт ва бисёре аз ҷашну маросимҳо ва ёдгориҳои фарҳангии дерини тоҷикон ба ҷаҳониён муаррифӣ гардид. Мероси фарҳангии мо, мисли ҷашни Наврӯз, бофтани адрасу атлас, оши палов, мусиқии фалак, шашмақом, ёдгории таърихии Саразми бостон ва панҷ ёдгории дигари шаҳри бостонии мо шомили феҳристи мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО шуданд, ки боиси ифтихори мо тоҷикистониён мебошад. Зиёда аз ин, бо фармони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ба хотири гиромидошт ва ҳифзи ин мероси гаронбаҳои мусиқии миллати тоҷик ба ин асари безаволи савту калом мақоми давлатӣ дода, ансамбли давлатии шашмақоми ба номи Фазлиддин Шаҳобов таъсис ёфт ва зиндаёд Олим Бобоев низ муддате чанд дар ҳайати ин ансамбл ҳунарнамоӣ кардааст. Дар пайравӣ ба ин иқдомоти наҷиб, бо қарори раиси шаҳри Панҷакент, бо қарори Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент ва Маҷлиси вакилони халқи вилояти Суғд кохи фарҳанги шаҳр ба номи Олим Бобоев гузошта шуд. Меҳмонон ва ҳунармандони гиромӣ, шумо ки имрӯз бо ҳадафи иштирок дар чорабинии фарҳангӣ ба шаҳри бостонии Панҷакент қадам ранҷа кардед, ба диёри мо нуру сафо овардед. Боварӣ дорам, ки шумо, устодон ва меҳмонони гиромӣ, бо ироаи маърӯзаҳои пурмуҳтаво дар конфронси имрӯза ва вижагиҳои ҳунари овозхонӣ ва оҳангу сурудҳои эҷоднамудаи шодравон Олим Бобоев равшанӣ меандозед ва ёддоштҳои хотирангези худро ба самъи ҳозирин расонида, ёду хотираи неки ин овозхони нотакрор ва шашмақомсарои тавоноро дубора зинда мекунед. Ва гумон мекунам, ки имрӯз аз конфронси мазкур шумо як баҳрае мебардоред аз паҳлӯҳои илмию амалии эҷодиёти Олим Бобоев ва ба кори конфронс ман муваффақиятҳои беназирро таманно мекунам. Саломату сарбаланд бошед. То имрӯз тасаввур намекунам, ки нафари дигаре ҳам монанди Олимҷон шашмақома бо ин дараҷа баланд, бо маҳорати баланд, бо ин қадар лаҳни бузург, бо ин қадар маҳорати тавоно иҷро карда тавонад. Яке аз чунин шахсоне, ки ҳамин ба тадқиқоти ҳунари сарояндагии Олимҷон Бобоев машғуланд, чуноне ки ман муаррифӣ кардам, корманди шӯъбаи санъатшиносии Академияи миллии илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, фарҳангшинос Сайдулло Убайдуллоев ҳастанд. Ҳоло бо камоли майл омода. Бастакор, овозхони олӣ Олим Бобоев фарзанди ҳофизи халқии Тоҷикистон Искандар Бобоев номи некашро ба саҳифаҳои таърихи шаҳри таърихии Панҷакенти бостонӣ муҳр гузоштан ҷамъ хоҳад дид. Хайрамақдам гӯям, Панҷакенти бостонӣ барои халқу ватанамо бисёр фарзандони барӯманду фидокору олимону фузалову инчунин ҳофизони бузург ба мисли ҳофизони халқи Тоҷикистон Темур Ҷалолов, Умриҷон Баҳриев, Баёнқул Облоқулов, Сироҷ Сафаров, Искандар Бобоев, артисти халқии Тоҷикистон Афзалшо Шодиев тӯҳфа кардааст. Ҳоло фақат мо дар бораи ҳофизони халқиро номбар кардем. Дар ҳамин ҷо мо бояд теорияи нисбии Эйнштейнро як бор ба ёд биёрем. Агар ҳофизони дилписанд бисёр намешуданд, интихоби хубтаринашро фаҳмидан душвор мешуд. Аз ин лиҳоз ба хулосае омадан мумкин аст, ки агар аз байни аълотарин интихоби ҳофизонро мардум қабул кардаро ба инобат гирем, мардуми Панҷакент бисёр ҳам нуктасанҷу нуктафаҳму шинавандагони асиланд, ки маънои суруду шеъру ғазалро хуб дарк мекунанд. Бехислат нест, ки ин ватани сардафтари адабиёти тоҷик Рӯдакӣ зодаи ҳамин диёр аст. Камина шахсан бо Олим Бобоев шиносоии нағз будем ва баъзе ҳамкориҳои касбӣ доштем. Масалан, хушбахтона дар охирин консерте, ки дар шаҳри Хуҷанд дар қасри ҷавонон баргузор гузашта буд, бо баҳонаи репетитсияи консерти чанд рӯз дигар ҳамсӯҳбату ҳамкории иҷодӣ карда будем. Ёдашон бахайр. Бахшида ба 5500 солагии Саразм бо ташаббус ва роҳбарии устод Аслиддин Низомов сурудҳои Олим Бобоевро ба нота гирифтам ва ба чоп омода сохтем. Ҳамин устод занг зада гуфтанд, ки ман ҳамкори шӯъбаи шаҳршиносии Академияи улумҳо мешавам. Ҳамон вақти китоба навистан вақти пандемия буд. Устод гуфтанд, ки ҳамин 5500 солагии Саразмба Олим Бобоев китобаша тайёр кардам ва вақтамон мерасад, мегуфтам. Ман гуфтам, устод, гуфтам, кӯшиш мекунам, гуфтам, ҳамин корро анҷом диҳам. Ҳамин мобайни 1,5 моҳба ҳамин 21-та сурудашонро ба нота гирифта, ба чоп омода карда. Инҷо ба қийинтарин, душвортарин масъала ҳамин буд, ки матни ғазалҳоя аслиша ёфта, бехато, ягон ҳарфа хато накарда чоп кардам. Ҳамин масъалаба манба аз шогирди Олим Бобоев Далерҷон, Абдурауф Қандиёр, Додо Бобоев бисёр кӯмак расонданд, ки яктаи шеър ёфта додагӣ, шеъра аслиша ёфта додагӣ бошадам, баъзе шеърҳои хондагӣ муаллифаш ноаён, ҳамун муаллифошонам ҳамеша дақиқ карда навистан дар кор буд. Ҳамин кора бо устод Аслиддин Низомов якҷоягӣ ба анҷом дода, ҳамин китобро бо 21 суруди Олим Бобоев ба чоп омода сохтем. Агар эътибор додагӣ бошедон, вақте ки агар мо фарҳангу маданиятамоя эҳтиёт накунем, бегона фарҳанг даромада мебиёд, бегона маданият мегирад моя, гуфтам. Ҳамин Олим Бобоев ҳам, Олим Бобоев ҳамин сурудашона нотаҳо гирифта, ҳар як ҳарф, ҳар як ҳиҷова инҷо мазмунан маъно, ҳамин шеъра мазмунаша оҳанг ба манзил мерасонад. Ҳофизе ки эҷодкор ҳаст, худаш эҷод мекунад, месарояд, вай шеъра интихоб мекунад, ку вай ҳар як ҳофиз ин шеъра интихоб кардаги ҳофиз, ҳамин шеъра дигар ҳофиз мумкин интихоб намекунад. Ҳамин ҳофиз ҳаёти худаша дар ғазалҳое ки интихоб мекунад, ҳаёти худаша меберад ва орзу ҳаваси худаша баён мекунад. Санъаткор биромда саҳнава санъатиша пешниҳод мекунад, ҳамин характери ҳаётан чӣ хел бошад, агар ва як шахтагӣ бошад, ҳамин сурудам шахдан мехонад. Ҳамин Олим Бобоев ки бутун вуҷудашонанги будагӣ гапа рӯйрост гуфта метавонистанду рӯйрост қабул мекарданд, ҳамин санъати худашонам ҳамин хел кушоду равшан, ба пуррагӣ, ба маънои пурраш гуфта фаҳмонда дода метавонистанд. Ҳамонба ҳаматонба раҳмат, раҳмат. Якта пешниҳодам ҳаст: агар нағз мешуд, ки мо мардумба як бор, ду бор, се бор ҳамин воситаи телевизион кади, воситаи Маҷалла, газетаҳо эълон диҳем, ки ҳамин устодои гузаштаги сабташон аудиои, видеои дошта бошад, агар ҳамин як ҳамин қасри фарҳанг ба як компютеру як одам вобастагӣ бошад, ин ҳамин чӣ хеле ки ҳозир ЮНЕСКО гуфтан, панҷ ваи ғайримоддӣ ёдгориҳо панҷ гелба тааллуқ дорад. Ҳамин сурудхонии устодои сабташонро ҷамъ карад, ҳамроя инам таърих мешавад. Ин ҳамин боигарии ғайримоддии ҳамин шаҳри Панҷакент мешавад, таърих ин. Назира Ғайбуллоҷонзода, раиси намояндагии Иттифоқи композиторони Тоҷикистон дар вилояти Суғд ҳузур доранд. Аввалан, ассалому алайкум, устозони гиромӣ, дӯстон, мухлисони шашмақом, мухлисони санъати тоҷик дар инҷо ҷамъ омадаед. Ва албатта ман хаёл намекардам, ки имрӯз сухан мекунам, ва мехостам гӯям, ки вақте ки Олимҷон Бобоев мегӯям, аввалин як аксе дар хотири ман мондааст. Дар соли 1999, вақте ки консерваторияи Тошкандро хатм менамудам, дар Институти тадқиқотии Фаронса ҳофизони машҳури Ҷумҳурии Ӯзбекистон, яъне Муноҷот Юлчиева, баъд аз Тоҷикистон Олимҷон, шодравон Олимҷон Бобоев буданд. Вале ман он касро намешинохтам. Албатта, ман дар курси панҷуми факултеи мусиқишиносӣ таҳсил мекардам ва омадам дар ҳамин институт, яъне ҳар хел масъалаҳои дар бораи таърих ва пайдоиши шашмақом, ва он кас бояд сурудхонанд буд. Ва гуфтанд, шишта буданд, бо ҳам ҳамсӯҳбат шудем, гуфтанд, ки маро намешиносед? Ман гуфтам: «Афсӯс», гуфтам, «устоз, ман шуморо нашинохтам». Шумо гуфтед, шумо гуфтанд, шумо аз Тоҷикистон ҳастед? Ҳа, чӣ хел шумо аз ҳофизони машҳури Тоҷикистонро намешиносед? Ман гуфтам: «Устоз, акнун аз ман узр, ман дар тӯли 4 сол дар Тошканд таҳсил мекунам, мумкин шунида бошам номи шуморо, мумкин надониста бошам». Узрамро пурсидам. Баъд ҳардамон дар бораи шашмақом, дар бораи баҳсу мунозира кардем. Камтар нофаҳмоё буд. Албатта, чӣ тавре ки бузургон мегӯянд, санъаткорони чунин бо истеъдод ҳамеша нозикиҳои худро доранд дар характер, паҳлӯҳои мусбӣ, манфӣ. Вале новобаста ба ин, вақте ки он кас аз яке аз сурудҳои шашмақомро замзама карданд, сароиданд, бо дурбоб буданд он кас, ман аз чӣ якумин чизе ки маро ба ҳайрат овард, ин тембри овози он кас, сифати овози он кас, ки бисёр ғулғуладор, ва медидам, ки авҷ то бора авҷ ба авҷ, яъне бетарс, нотарсона ҳамон пахш мекунанд, мегиранд авҷро. Ман мегӯям, ҳозир мегирифта бошанд ин авҷро, чӣ хел гирифтан, пардаи баландро гирифтан. Ман дар фикри оне, ки вай кас чӣ хел авҷро ҳозир замзама мекунанд. Вале вақте ки авҷи, албатта, дар ёдам нест, вақте ки авҷро гирифтан, дар ҳайрат мондам ва гуфтам, ман гуфтам: «Устоз, дар ҳақиқат овози бисёр чунин истеъдоде доред, ки на ҳама кас дар чунин инсонон бо чунин имконияти сароидан дар садсолаҳо як маротиба таваллуд мешавад». Ва ин шахс, ва имрӯз афсӯс мехӯрам, ки ман баъди фавти он кас имрӯз дар ин ҷо дар бораи он кас сухан мезанам. Албатта, он кас зинда мешуданд, ман таъзими худро дар назди он кас меовардам ва имрӯз дар бораи санъати он кас, истеъдоди он кас, ки мо ҳарф мезанем, аллакай аз он шаҳодат медиҳад, ки яъне мавқеи худро дар санъати тоҷик гузоштан ва Ин китобҳое ки нашр шудааст дар асоси асарҳои он кас, ҳамеша дар дили мардум мемонад. Ва чӣ тавре ки устоз гуфтанд, дина ҳамроҳ ҳамсӯҳбат шудем, дар ҳар як хонаводаи, гуфтанд, мардуми Панҷакент дар чойхонаҳо сурудҳои Олим Бобоевро ман мешунавам. Ин аз чӣ шаҳодат медиҳад? Аз он шаҳодат медиҳад, ки дар дили мардум ҷои худро, мавқеи худро ёфтааст. Ва бигзор ман сари таъзим ба мардуми Панҷакент меоварам, шаҳри Панҷакент меоварам, чунки чунин шахсоне барои ман, чунин шахсони боистеъдодро, ки фарҳанги моро на фақат дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, балки берун аз он муаррифӣ кардаанд, ин дар шахсияти Олимҷон Бобоевро мебинем, ки дорандаи ғолибият дар таронаҳои Шарқ дар соли 1999 ҳастанд. Дар соли 99 баъд аввалин маротиба, ба хаёлам, хато накунам, гуфта буданд, ки ман аввалин маротиба ба Франсия рафта истодам, бисёр дар ҳаяҷонам. Донед, ки бо азми талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдат, Пешвои миллат, муҳтарам Президенти маҳбубамон Эмомалӣ Раҳмон, шоҳсутуни асари тоҷик, яъне шашмақом, чун мероси, чун феҳрасти мероси, яъне ЮНЕСКО ворид шудааст. Ва вақте ки шашмақомро берун аз он месароянд, на фақат мардуми, чӣ тавре ки раис гуфтанд, раиси муҳтарам гуфтанд, на фақат тоҷик забон, яъне форсзабон, балки аз дигар мамлакатҳо, яъне франсузҳо, бо чунин муштоқият, бо чунин ваҷд гӯш мекунанд, ки чӣ тавре ки як ҳофизаи ҳозир дар ҳамон Ҷумҳурии Ӯзбекистон фаъолият мебаранд, мегуфтанд, ки вақте ки бо забони тоҷикӣ шашмақом сароида мешавад, паша пар мезанад, мешунавед. Ягон кас дар даруни толор 2000 кас мешунаванд, вале шумо мешунавед, ки ин чӣ хел муносибат аст ба санъати бузурги тоҷик. Яъне миллати моро чӣ муаррифӣ мекунад? Санъати мо, санъати волои тоҷик. Ва бигзор дар санъати тоҷик чунин шахсон бисёр тавлид ёбанд. Ва барои, албатта, сароидани дигар паҳлӯи истеъдоди Олимҷон Бобоевро ҳарф занам, барои сароидани шашмақом бояд ҳофиз имконияти, яъне даро калони диапазонро дошта бошад, яъне 2,5 октава. На ҳама имконияти чунин диапазонро доранд, бовар кунед. Ва вақте ки ё овози пастро надоранд, ё овози баланд, қуллаи онро гирифта наметавонанд. Дар ин пас ҳамин ҳам паст, овози ғулғуладори паст доштанд ва баландро бенотарсона мегиранд. Вақте ки ҳофиз мегирад, парди баландро надониста пахш мекунад, баъд меравад, худаш аз худаш метарсад, ки ман чӣ хел мегирам. Вале ман аз нотарсии он кас дар ҳайрат мондам, ки медонед, мумкин аз ҳамин сабаб ҳофизони машҳур умри дароз набинанд. Барои чӣ? Чунки бо як эҳсосот, ин дил, дар тапиши дилам бисёр дучанд мегардад авҷи баландро вақте ки мегиред. Барои ҳамин чунин имкониятҳо ин устоз боз дониши баланди арӯз, зарб, лаҳни шашмақом, сохтори шашмақом ба ин кас имконият оварданд, ки чунин оҳангҳои бисёр мукаммали дар, яъне, анъанаҳои сурудҳои классикӣ эҷод кунанд. Ва фикр мекунам, сурудҳои он кас якчанд садсолаҳо боз дар дили мардум ҷой мегирад ва зиндагии мавқеи худро меёбад. Бигзор дар ҳамин толори коҳи фарҳанги ба номи Олимҷон Бобоев аввалин озмуни шашмақомсароёни ҷавон бигзор баргузор гардид, боз як истеъдоди нав, як падидаи нав, ситораи нави тоҷик аз ҳамин мардуми Фарҳангпарвари Панҷакент пайдо шавад ва муаррифӣ кунад санъати бузурги тоҷикро. Раҳмат ба. Тамоми мардуми Тоҷикистон оҳангсози маъруф Қудратулло Яҳёевро хуб мешиносанд. Наслҳои зиёд бо оҳангу сурудҳое, ки ин кас эҷод карданд, зиндагӣ мекунанд ва ман гумон мекунам, ки чанд сухани хеле хуб барои мо шумо қисса мекунам дар бораи. Ман миннатдор аз раиси шаҳри Панҷакент муҳтарам Абдуғафури Холиқзода барои оид ба номгузории қасри фарҳанг ба номи Олимҷон Бобоев ва арзанда, сазовор, бузург бод. Раҳмат, шумо нуқтаи ниҳоия гузоштед, офарин, раҳмат. Ҳамкории мо бо Олимҷон оид ба иҷро кардани сурудҳои ҳамкасбаш, бузург классик Борбади Марвазӣ. Агар Борбади Марвазӣ асрҳои шашу ҳафт ҳаёт ба сар бурда бошанд, Олим Бобоев, шахсан ман ҳамин хел ин хушбахтии ман, ки бо ҳамин хел борбад дар асри 20 вохӯрдам. Яке аз рӯзҳо актёр ва режиссёри Театри давлатии академияи драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ Баҳодур Миралибеков, драматург Ҷума Қуддус ва доктори илми таърих Аскаралӣ Раҷабов, ки то ҳозир он кас дар Академияи илмҳо корро фаъолият мебаранд, ҳар сеяшон ба утоқи кории ман омаданд дар Хонаи радио ва хоҳиш карданд, ки ҳамин суруду оҳангҳои намоишномаи «Ғуруби аҷамро» эҷод кунам. Ва ин намоишнома бахшида ба 1400-солагии Борбади Марвазӣ буд. Ба эҷод кардани ҳамин суруду оҳангҳо машғул шудам. Ман ҳозир аз додарак хоҳиш мекунам, ки яке аз сурудҳои, яъне Борбадро, дар иҷрои олими бузург додарам, яъне пахш кунам. Аввал гӯш кунем аз «Ғуруби аҷам». چه گیسو. Барои чӣ ман ба Олимҷон муроҷиат кардам? Чунки ман нисбат ба Олимҷон эътиқод пайдо кардам. Ман пеш аз муроҷиат карданам аввал фикр кардам, ки ҳамин дуруст ё не барои иҷро кардани ҳамин суруду оҳангҳои борбад дар иҷрои Олимҷон. Вақте ки гуфтам, ки намоишномаи «Ғуруби аҷаб» дар рӯи саҳнаи театри давлатии академияи драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ меравад, дар он ҷо охир пеш аз ҳама дар рӯи саҳна актёрҳо бозӣ мекунанд ва мана мисол дар нақши Борбад Муҳаммадҷон Шодиев будам ё ки дар нақши шоҳ Хусрави Деҳлавӣ Раҷаб Ҳусейнов буданд ё ин ки дар иҷрои Гесу, Гесуе ки баъд Борбад ошиқ мешавад, Дилбар Умарова буданд ё Сабоҳат Қосимова. Вақте ки онҳо дар рӯи саҳна нақшҳои худро иҷро мекарданд, албатта овози ин ё он ҳунарманд бояд садо медод. Онҳо бояд машқ мекардану яъне синхрона бояд хонанд актёрҳо. Ва барои таклиф кардан ва ё ин ки иҷро кардани ин ё он сурудҳо бояд лозим буд як ҳунарманди асил лозим буд, ки бо дард хонад ҳамин чизҳоя. Аҳмад Бобоқуловро мехостам таклиф кунам, ако Ҷӯрабек Муродовро мехостам таклиф кунам ё ин ки устод Зафар Нозимовро, лекин маълум мешуд, ё ин ки Нуқра Раҳматова ё Мастона Эргашеваро дар нақш Гесу. Охир вақто ки ва ё дар рӯи саҳна суруд мехонанд, дарав вай мешуд, маълум мешуд, ки Ҷӯрабек Муродов хонсаден ё Аҳмад Бобоқулов хонсаден. Инҳо номӣ буданд, шӯҳратманд буданд. Ва барои ҳамин азбаски Олимҷон нисбатан ҷавон буд, лекин овози нотакрор ки дошт, ана овози ширадор дошт, мутриби мумтоз буд, вай бастакор буд. Вай ва беҳуда ҳозир мана Мулло Саъдулло китобе, ки дар асоси ҳамаи сурудҳои Олимҷон китобро чоп кардан, раҳмат шумо ба ҳазор ҳазор бадорен. Охир Олимҷон ҳақиқатан ин борбади асри 20 буд, маҳорати баланду истеъдоди баланд дошт. Ва ман бояд ҳамчун додар, ҳамчун ҳамкасбам, ҳам маслакам, ҳамдилам дӯст медоштаму ва медонистам, ки ҳамин сурудҳои борбада фақат олими ҷавон метавонад, яъне иҷро кунад. Марҳамат, додарҷон, бо яке аз ҳамин номерҳо. Кумитаи радио дар ҳамун студияи калон мо бо Олимҷон, яъне ҳамин сурудҳоя сабт мекардем. Ҳамин хел шуд, ки ё монда шуда буд Олим, ё ин ки намедонам, на он қадар мо он, яъне дар пуррагӣ машқ кардагӣ. Коргардони овоз Исматулло Саидзода, ман ҳамчун муаллиф ҳамин хел хулоса омадем, ки мо дар боло, лекин дар поён, дар студияи калон толор, Олим танҳо дар назди микрофон, яъне ҳунарнамоӣ кард. Мо ду кас аз боло ҳамин ҳис кардем, ки ҳамун суруде, ки иҷро кард, на он қадар вай дорад самимият, на он қадар, яъне аз қалб баромадшудааст. Баъд ман ҳамон тугмача зер карда хоҳиш кардам, ки Олим, чӣ қадаре ки метавонӣ, ҳамин бояд аз дилу ҷон барод, як таъсирбахш шавад, озодтар хон, як ороиши он овозхоние ки дорӣ, ҳамона илова кун. Барқ кушта шуд, торик. Аз боло мо муроҷиат кардем: «Олим, сар мекунем, Олим, тайёр шав». Мо Олима набинем, чунки торик, барқ куштагӣ. Баъд фикр кардем, ки вай ранҷида баромада рафтагӣ аз ҳамон толор. Бо якҷоягӣ Исматулло поён фаромадем бо звукорежиссёр. Барқ мегирорем, дар намегирад барқ, равшанӣ нест. Э худо, чӣ шуд? Баъд азбаски вай ҳамҷо кор мекунад, Исматулло ҳамон рафта бинадагар, Олим рубильника кашидааст. Ҳамон рубильники ваи асосия, ки барқ метиҳад, ҳамона кашида гирифтааст. Хай, Исматулло вақте ки ҳамон рубильника бо ҷош андохт, бинем, як ҳафт ҳашт стул мондагию Олим ҳамонҷоба анами хел карда хоб кардагӣ, хоб карда, яъне худаша ҷӯр карсодааст. Баъд вақте ки мо Олим гуфта, агар гуфт, ки халал нарасонедон, ман ба ҳозир ман бояд ҳамин суруда, яъне чӣ хел ки гуфте, сидқан бояд иҷро кунам. Як 10 дақиқаи дигар, гуфт, ман ба шароититон ман хударо ҷӯр кунам. Хай, ҳамин хелам кардем, леки бая барқа накуштем. Ҳамин баъди 10 дақиқа худаш ҳамин тавассути микрофон эълон кард, ки сар мекунем, ман тайёр. Монед, дукаҷон, ҳамин суруда. Ин умуми гурсадагӣ ман худам иҷро кардам ҳамчун муаллиф, даҳани пӯшида кардем. غافل منشین، بین که بزرگان Ин қисми якум дар иҷрои Шамсиддин. ҳама ҳама рафтанд. Ковус буду Қайсару шоҳон ҳама рафтанд, Искандару Ҷамшеду Сулаймон ҳама рафтанд, ҳама рафтанд. Ҳозир овози гесу мебарад Муаззама Иброҳимова. Ин кӯҳна ҷаҳон, бин ки ҳама рафтанд, аз боғ гулу лола ҳазорон ҳама рафтанд, ҳама рафтанд. Олим Бобоев. Маҳфили мо шумоне ки гуфтем, мудири бахши адабии театри давлатии академии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ Зиё Олимӣ иштирок доранд. Номгузорӣ кардани Кохи Фарҳанг аз ман сар шудагӣ буд дар ҳузури дафтари кории устод Исломҷон Шафииён. Мо ҳамин чиза маслиҳат кардагӣ будем. Ман ҳудуди як 80 имзои аҳли ҳунари Тоҷикистон, мухлисҳо аз Душанбе ҷамъ карда оварда додам, ҳам ба унвони раиси шаҳри Панҷакент, ҳам ба унвони раиси вилоят. Вале ин масъала хайр, ҳамин рӯзу ҳамин соат насиб будааст. Пас аз 12 соли реҳлати Олимҷон Бобоев як мӯчал гузашти, ин кор амалӣ шуд. Ман як бори дигар миннатдории худамам ба ҳамаи онҳое ки барои ин кор даст заданд, талош карданд, аз ин иқдом ҳифз карданд, изҳори миннатдории худама баён мекунам. Таҷлили бошукӯҳу хотирмони 65-солагии ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон, мақомсарои машҳур, овозхони нотакрор, зиндаёд Олимҷони Искандарӣ боз як бори дигар муддати моро ба олами сабту навоҳои дилангези ин ҳунёгари маҳбуб водор сохт ва фарогир шуд. Ростӣ, ман умедвор набудам. Умуман хеле кам хабар доштем. Вақте ки моҳи сентябр мо хабар ёфтем, ки ана Кохи Фарҳанг ба номи Олимҷон номгузорӣ мешавад ва ин гуна таҷлила, ин гуна анҷумане ки манзил обод шавад, конфронс шавад, нимпайкара шавад, консерт шавад, дига дига корҳо, чопи китобҳо шавад. Ва ин корҳои ростига мо умедвор набудем. Дар ҳақиқат ин диёр назаркардаи ҳақ аст, барои ҳамин кӯҳандиёр аст, бузургон дорад, ситораҳое дорад, ки хеле тобноканд. Аз реҳлати ӯ солиёни зиёде гузашта бошад ҳам, ному пайкораш ва осори гаронмояи ӯ дар зеҳну хотираи мардум ҳаргиз зудуда нахоҳад шуд. Фазои шаҳри бостонии Панҷакентро доимо сурудҳои Олимҷон муаттар месозад. Ин бисёр ифтихор аст, на ба ҳар кас муяссар мешавад. Ҳунарманде пайдо мешавад, ки як-ду суруди нағз мехонад, ба дили мардум роҳ меёбад ва нопадид мешавад. Лекин нигоҳ кунед, ки дар 12 соли реҳлат ягон соат, ягон рӯз мардум Олимҷон Бобоевро фаромӯш накард. Дар қалби мардум ҷой доранд. Ҳарчанд Олимҷон Искандарӣ 54 сол умр дида бошад ҳам, онро хеле босамару пурбаракат ва хотирмону пурҷило гузаронидааст. Дар зеҳни дӯстону ҳамкасбону ихлосмандони шахсият ва ҳунари Олимҷон чӣ қадар лаҳзаҳои ҷолибу бархурдҳои ӯ бо одамони синну соли гуногун, шахсиятҳои бузург, устодону абармардони санъати сарояндагии Тоҷикистону Ӯзбекистон ва дигар кишварҳо нақш бастанд. Ин атои худовандиро Олимҷон бо заҳмату талошҳои пайваста, бо маслиҳату машварати падари ҳунарманди асилаш Искандар Бобои Савтӣ, ҳунармандони номии Панҷакент Баёнқул Облоқулов, Сироҷиддин Сафаров, имоми хонанда Умриҷон Баҳриев ба пайравӣ ва бардоштҳо аз ҳунари сарояндагии устодони мақомдону мақомсароёни машҳури давр Боймуҳаммад Ниёзӣ, Маъруфхоҷа Баҳодуров, Шоҳназар Соҳибов, Фазлиддин Шаҳобов ва ҳамчунин ҳидоятҳои устодони донишкадаи санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода, Аҳмад Бобоқулов, Нирё Аминов, Барно Исҳоқова, Нисон Шоулов, Алмосака Абдуллоев ва дигарон таҳти сарварии доктори илмҳои санъатшиносӣ профессор Аслиддин Низомӣ сайқал додаву аз баракати онҳо осори гаронмояе офаридаву иҷро кардаву хотири ҳазорон ҳазор мухлисони савту наворо шоду масрур гардонидааст. Ҳамзамон фаъолият дар Филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи Абу Абдулло Рӯдакӣ, имрӯз ба номи Акашариф Ҷураев, аз баракати маслиҳату раҳнамоиҳои ҳунарманди мардумии Тоҷикистон, барандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Рӯдакӣ, устоди равоншод Зафар Нозимов баҳраҳо бардоштанд. Маҳсули ин такопӯҳо, ҷустуҷӯҳо ва билохира бозёфтҳои суфтаву равони гӯшнавоз, сурудҳои эҷоднамудаи коркардшуда ва иҷронамудаи ӯям, ки дар хазинаи радиои Тоҷикистон, дар сабтҳои электронӣ, дар қолаби дискҳову дигар унсурҳои маҳфузкунандаи ихлосмандонаш дар саҳифаҳои сайтҳои иҷтимоӣ ҳанӯз маҳфузанд. Беҳуда устоди бузург ёди мо устод Лоиқ нагуфтанд, ки бузургонро бузургон зинда медоранд, бузургонро бузургони дигар оянда медоранд. Сухан ба Хуршеди Атоулло. Марҳамат. Як савол ба ҳама, ки ягон ҷаласае шудааст, ки шумо дар он се нафар раиси ҳозира ва ду раиси собиқа дар як маҷлис дида бошед? Не, ин аз бузургии олим, ин аз бузургии олим як бори дигар шаҳодат медиҳам. Саломат бошед. Мо як филми ҳуҷҷатӣ карда будем, ба касе лозим бошад, дар Ютуб ҳаст бо номи «Марги ғурур». Агар иштирок карда бошед, дида бошед, мо оварда будем. Саломат бошед. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, меҳмонони гиромиқадр. Ман аз фурсати муносиб истифода бурда, барои ҳамхел дар сатҳи баланд ташкил кардани имрӯза ёдбуди ҳунарпешаи Ҷумҳурии Тоҷикистон шодравон Олим Бобоев миннатдории самимии худро изҳор мекунам. Дар ҳақиқат кас ҳам ҳофиз, ҳам бастакор, ҳам сароянда ва умуман нуқтадону нуқтасанҷу шахси бузург. Санъати волои шашмақомро месароиданд. Мо фахр мекунем, ки дар озмунҳои шаҳрӣ, вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ ва дар дигар давлатҳо санъати волои худро муаррифӣ мекарданд. Ва чӣ тавре ки дар инҷа меҳмонони олиқадр қайд намуданд, ҳунари волои ин кас бо фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2000 ҳунарпешаи Ҷумҳурии Тоҷикистон сазовор гаштанд. Ва вақте ки соли 2008, агар ман чӣ тавре ки медонед, соли бузургдошти устод Абуабдулло Рӯдакӣ буд, 1150 солагишон, ва дар варзишгоҳи марказӣ як барномаи бошукӯҳ ташкил шуда буд. Ва вақте ки мо дар якҷоягӣ бо ҷаноби олӣ, Президенти мамлакат, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сарвазири имрӯза, он вақт раиси вилояти Суғд буданд, муҳтарам Қоҳир Расулзода, вақте ки шодравон Олим Бобоев баромад мекарданд, сурудашонро замзама карданд, дар ҳамон ҷо муҳтарам ҷаноби олӣ бисёр баҳои баланд доданд ҳам ба шодравон Олим Бобоев ва ҳам ба он барномаи консертӣ. Мо фахр мекунем, ки имрӯз дар ин толор шогирдони Олим Бобоев, Далерҷон онҷо ҳузур доранд ва дигар шогирдоне, ки имрӯз санъати волои устоди худро муаррифӣ карда истоданд дар олами санъат. Аз онҳо фахр мекунем ва боз як бори дигар аз фурсати муносиб истифода бурда, имрӯз ба Пешвои миллат, Президенти мамлакат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилояти Суғд, муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода ва раиси муҳтарам, ки имрӯз маъракаро бисёр дар сатҳи баланд ташкил карданд, миннатдории самимии худро изҳор мекунам. Ва ҳамин барои хотираҳои нек, барои пешниҳодҳое, ки шуда истода гузаштанд, миннатдории самимии худро изҳор мекунам ва ҳамин толорам миннатдории самимии худро изҳор мекунам. Ташаккур ба диққат. Фикрам, Олим Бобоев дар дили мардуми Тоҷикистон ва мардуме, ки санъати шашмақомро қадр мекунад, аз рӯзе ки сурудхонӣ карда буданд, ҳаст, мемонад ва шахси арзандае ҳастанд, ки ман боварӣ дорам, ки солҳои сол дар тамоми қалби мардуми Зарафшон ва умуман шаҳри Панҷакент мемонад. Раҳмат барои ташкили чунин ёдбуд, барои он ки Олим Бобоев дар ҳақиқатан арзанда аст. Суруди зиндагиро болу пар буд, барои пиру барно мӯътабар буд. Ба рӯзар буд ӯ хуршеди тобон, ба шаб ҳам пояи нури қамар буд. Ба боғи санъати дилҷӯи тоҷик дарахти пур зишоху пурсамар буд. Садояш буд ҷонбахшу гуворо, ба коми ошиқон гӯё шакар буд. Бизебад номи ӯ бар кохи фарҳанг, ки бар фарҳанги миллат бому дар буд. Бимонад номи ӯ то шашмақом аст, ки ӯ фарзанди хушноми падар буд. Ба ин дарёдиливу бурдборӣ, вале афсӯс, умраш мухтасар буд. Ёдашон бахайр. Ҳамсари Олимҷон инҷо ҳузур дорам. Ҳозир бо камоли эҳтиром ба он кас сухан медиҳем. Марҳамат. Дӯстони азиз, устодон, меҳмонони гиромӣ, ман ҳамаи шумоёнро барои ба ин ҷо омадагиатон, нури дида, тоҷи сар, ҳамаи шумоёнро хушомадед мегӯям. Аз номи аҳли оиламон ба раиси шаҳр, ба ҳамаи шумо миннатдории худамро баён менамоям. Раҳмати калон, раиси муҳтарам. Дунёи санъат дунёи нозуку пурпечутоб аст. Дар ҳамин дунёи нозуку пурпечутоб устод Олим Бобоев тавонистанд хизмати худро баланд бардоранд. Ҳамаи шумоёнро хушомадед мегӯям. Нури дида, тоҷи сар, ба ҳамаи шумоён раҳмати калон. Дӯстони азиз, барои ҳамаи онҳое ки дар ин конференси бисёр бонуфуз суханронӣ карданд, суханҳои пурмеҳр нисбат ба Олимҷон Бобоев баён карданд, бори дигар изҳори сипос мегӯем. Мо рӯзноманигорон бо Олимҷон Бобоев бисёр дӯсти самимӣ будем. Ҳамеша суҳбат мекардем ба якдигар, бо суханҳои пурмеҳр дарди дили худро баён мекардем. Ман ҳозир як рӯйдодро хотиррасон мекунам, бо ҳамин ҷамъбаст мекунем. Дар як тӯй ман иштирок кардам. Дар ҳамон тӯй то дербоҳ шидем ва соҳиби тӯй баъд дар охир гуфтанд, ки инҷо генерал Ҳамроқулов омадагӣ, ба ошхонаи дуюм мебарем, як камтар он кас ки суҳбат мекунем, ош мехӯрем. Баромадем, унҷо раҳматии Ҳамроқулов генерал нишастанд. Як суҳбати хеле самимӣ доштем дар бораи одаму одамгарии, зиндагӣ. Ва ҳамин лаҳза ба ногоҳ Олимҷон аз дар даромада омаданд, хароб, чеҳраашон бисёр лоғар, бисёр озурдадил, аз чеҳраашон маълум буд, ки дард доранд. Баъд якдам назди мо нишастанд, суҳбат кардам. Баъд гуфтам, ки ҷигарам месӯзад, ҷигарам дард мекунад. Баъд аз чашмашон ашк ҷорӣ шуд ва як суруда камтарша хондану баъд гуфтам, ки бародарони азиз, шояд дигар ҳамдигарро набинем. Ин охирон дидор бо Олимҷон буд, шунидани охирин суруди Олимҷон буд, ки дар дили ман то имрӯз зинда аст. Ёди Олимҷон бахайр. Хуш омадедтон, саломат.